Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. Тамошобинони гиромӣ, айни замон қарор дорем дар назди бозори Балх, шаҳри Душанбе ва пешкаши шумо як ҳавлии фурӯшии беҳтаринро мекунем. 9 сотиқ замин ва 8 дар хона дорад. 6 дар хона дар бинои дуошонага ва 2 хонаи дигаш времянка мебошад. ҳуҷҷатош 100%, свет, об, канализатсия, тёплий пол ҳамаш ҳастак, шароитош бениҳоят хуб мебошад, ремонтшам ремонти нав. Навора ҳатман то охира тамошо кунед, баъди сёмкаи хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Дар ин тараф бинои дуошонага боз мансард дорад, агарод. Дар ин тараф хонаҳои времянка. Ва дар ин тараф бошад боз як агарод ва чолоби ангур. ҳатман наворамона то охира тамошо кунед. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. дӯстони гиромӣ, дар якум ошона қарор дорем. Намарҳамат дар ин тараф як холи калон. хотиррасон мекунем ки хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизеро ки шумо дар видео мебинед, ҳамаашон меистанд. марҳамат сар мекунем дар ин тараф якум ҳуҷра, кухни, ҳоҷатхона бо ҳамом ва дуюм ҳуҷра. зинапоя яъне лестница. марҳамат аз якум ҳуҷраи истихоматӣ сар мекунем. хона дамафонам дорад ва ин бошад якум ҳуҷраи истихоматӣ. ремонташ аҷоибот. дӯстони азиз, барои таъмири ҳамин хона бениҳоят маблағи калон сарфшудагиҳои ҳамаи дарош аэрасия овардагианд, кондитсионершам аэрасия, як рулони абоиш 800 сомонӣ мебошад. акнун мегузорем ба кухни. марҳамат дӯстони гиромӣ, кухни яъне ошхона. боз хотиррасон мекунем ки хона 3 та кондитсионер ва 1 та телевизор дорад. ҳар як кондитсионераш ай $2000 болои нархаш. ҳоҷатхона ва ҳамом. ҳавли обши 4 ҳоҷатхона ва ҳамом дорад, плюс бо 1 таи дига ҳоҷатхонаи алоҳида дар хафои дом. ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истихоматӣ, охирон ҳуҷраи истихоматӣ, якум ошона. якум ошонаро буд кардем дӯстони азиз. чӣ хеле ки дидем, дар якум ошона 2 ҳуҷраи истихоматӣ, як холи калон ва ҳоҷатхона бо ҳамом, боз кухни. акнун мегузорем ба дуюм ошона. дар дуюм ошона қарор дорем. чӣ хеле ки мебинед, дар ин ҷо як калидори калон аст. сеюм ҳуҷра, чорум, панҷум. дар ин тараф бошад ҳоҷатхона бо ҳамом ва дар ин тараф боз шашум ҳуҷраи истихоматӣ. аз ҳамин ҳуҷра сар мекунем. свет, об ҳамавақта, канализатсияам дорад, тёплий полам ҳаст. ҳоҷатхона ва ҳамоми дуюм ошона. ҳоҷатхона ва ҳамоми ҳам якум ҳам дуюм ошона термикси алоҳидаи худша доранд. чорум ҳуҷраи истихоматӣ ва дар ин ҳуҷра боз ҳоҷатхона ва ҳамоми алоҳида аст. ҳама хонаҳо жалюзи доранд ва айберун решетка кардагианд. сеюм ҳоҷатхона ва ҳамом, оли ремонташ ба пуррагӣ буд нест, лекин туалет ва душваи кабинаш ҳаст. дар ин ҷо бошад дӯстони азиз, панҷум ҳуҷра. ҳама хонаҳо полошон паркет кардагиай, потолокошон натишной. дар дуюм ошона чӣ хеле ки дидем, 4 ҳуҷраи истихоматӣ ва 2 та ҳоҷатхона ва ҳамом. акнун мегузарем ба мансард. марҳамат, чӣ хеле ки мебинед, мансардам калон мебошад ва ремонт кардагӣ.
хона дар Балх ҷойгир мебошад, ҳамин қарибии роҳи калон ва заправкаи Орион. ҳавлӣ боз балконам дорад. нархи хона бошад $340,000, $3,850,000 сомонӣ ё ин ки $25,959,000 рубл. нархи хона боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хона ҷойгир аст дар Балх, қарибии роҳи калон. ҳар ду рақамҳои телефон WhatsApp доранд. рақамҳои Тоҷикистон бошад, боз имоям дорад. нархи хона боз савдо мешавад. сиёмкаи бинои доишонагара буд кардем. акнун мегзорем ба подвал ва хонаҳои времянка. боз дар ин тараф дӯстони азиз карабод мебошад. мегзорем ба подвал, яъне такхона. дар подвал ҷойгир ҳастем. ҳавлӣ чӣ хеле ки дидем шароитҳои беҳтарин дорад. иваз ё ин ки кредит намешавад, фақат фурӯшӣ. чӣ ба ки соҳибаш аст рошна сум дар корай, агар не намефурӯхтанд, чӣ ба ки и ҳавлиро барои худшон сохтагиам, барои фурӯш не. акнун дӯстони азиз қафои дома нишон метем. дар ин тараф дӯстони гиромӣ як ҳезмхона мебошад. мутаассифона айбори торикӣ намоён нест ва дар ин тараф ҳоҷатхонаи берунӣ. дар назди дарвозаи хона бошад хонаҳои времянка. ду хонаи времянка, кухнӣ ва ҳоҷатхона бо ҳамом аст. марҳамат сар мекунем. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, кухнӣ ва ҳоҷатхона бо ҳамом. марҳамат аз якум ҳуҷра сар мекунем. якум ҳуҷраи времянка мебошад, таъмираш меёнад. дуюм ҳуҷраи времянка, кухнӣ ва ҳоҷатхона бо ҳамом. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 9 сотиқ замин, 8 дар хона, 6 дар бинои дуишонага, дутаи дигараш времянка мебошанд. хона ҷойгир аст дар Балх, наздикии роҳи калон ва заправкаи Орион. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, свет об ҳамавақта, канализатсия ва теплый пол дорад. нархи хона бошад $340,000, $3,850,000 сомонӣ ё ин ки $25,959,000 рубл. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ҳар ду рақам WhatsApp доранд. рақамҳои Тоҷикистон бошад имо. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. ремонташ беҳад босифат мебошад ва нав. ҳамаи мебелош, ҳамаи техникаш босифат ва нав мебошад. раҳмати калон ки ба мо будем. то боздид, худо нигаҳбон.